Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментар ҳаматон миннатдорум. имрӯз дар аэропорт Внукова қарор дорем ва хостем бародарҳое ки билет харидагиян дар пеши худтон пурсем ки билета чандӣ харидагиян ва ай вазъияти проверка шумода маълумот мерасонад. Салому алейкум акаҷон. Салом алейкум ака. Хуби танҷи бародар? Ама шумо созе танҷи хубе? Аллоҳ акаҷон. Имрӯз ай Внукова душанбе парвоз дорем. Раиси ютер. Аэропорт омади ай чандуме этаж дар омади ака? Ай якум этаж. Ай инимҷа? Ай дим этаж. Проверка чӣ хабар? Проверка тинҷ буда хай ёрдам кади гузаронди билет ай хид. Ҳамин рӯз да гирифтагӣ бидем 1000 раҳмат. Хайм акада бовар кунем, билет гирем, бо ёрдам мекунем, тамошо мекардам, лайк меҷиқидам. Багаж зиёд набуромад ака? Не ака, ҳама саф. Кудан нафарҳое ки багажошон зиёд буромада мақсад штраф кардан ё ки? Не, ман надидим ёша. Беҳтарин. Мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷирда чӣ мегӣ? Хай муҳоҷирда барори кор Худованд нигаҳбоншон бошад, мо да до раи сафед. Беҳтарин акаҷонум, боши роҳи сафед шумода шумодам акаҷон, гап нест. ҳое ки меган дар аэропорт Внукова проверка нестай, дар дуюм этаж ай зона вилета бигем бисёри вақт меистанд. Дар ин масъалаш эҳтиёт бошед. ҳастанд бародарҳои тоҷики худмон ки бигем хати ё муомила доранд, медароранд, бо мақсад шумо хатишон муомила мекунед. Варианти хубе ки бигем барои аэропорт даромадан видео кардагим, силкаша дар комментария мемонам, метавонед ки будроен тамошо кунед. Як чиз дигарам мехостам шумода хабардор кунам, шумода маълумот расонам ки бинед ки дар ҳар як стойка регистратсия шиштагиян мақсад представитело, вале дар сари ӯ бо бигем карта зардҳое ки дидестем ҳастанд. Айрӯ ё бисёр шикоятҳо шудагия ки айрӯи ним кило багажам гардондагиянд. ҳар сабаб гуфта мақсад одаморо мегардонанд. ҳатто дар вақти карантинам худмам одам доштем ки барои тести коронавирус шумо дар аэропорт наспоридем гуфтан мегардонданд. ҳар боҳна қатъи мегардонданд. ҳамин масъалашда эҳтиёт бошед. ҳамин қадар дар аэропорт Внукова видео кардем бигем дар бораи ҳамёш маълумот додагӣ нестем, барое ки ҳастанд нафарҳое ки ай дигар шаҳрҳо меянд 12 соат 15 соат як суткам дар аэропорт нестанд. дар бораи ҳамиша мехостем маълумот расонем ки барои ҷои хов телефона метавонед заряд монед. ҳамаи условиҳо ҳастай 350 рублай. мақсадишам бар назар бигирем беҳтарин ай. масҷидам ҳастай хай бигем дар якум этаж и дар дуюм этажа. ҷои таҳораткуниам ҳамаи удобствоаш ҳастай. боше. ҳамиқа маълумот боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод боше. дар канал обуна шуда наётон набурорай, ҳаракат мекунем видеои нав шумода расонем. боше.